хониши бадеии повести об аз куҷо меояд. муаллиф аминҷон шукуҳӣ. моҳи асад. аз ҳама гармтарин моҳ кадом аст? моҳи июл. деҳқонон моҳи июлро моҳи асад меноманд. дар ҳамин моҳ ҳамаи меваҳо мепазанд. дар деҳаи лаклакон бачагон чунин месароянд. дар моҳи асад олу мепазад, мечинем аз он мо сабад сабад. аммо ин суруд ба асад ки ҳоло 6 сола аст тамоман маъқул нест. ба фикри ӯ бачагон гӯё ин ду байтаро барои масхара кардани ӯ месароянд. фақат самад ки ҳамсоли асад буда онҳо ҳамсояи девордармиён мебошанд, ин сурудро намехонанд. бинобар он онҳо дӯсти наздиканд ва ҳамавақт ҳамроҳ бозӣ мекунанд. асаду самад бачаҳои хеле қобил ва дидадаро мебошанд ва онҳоро ҳамавақт падару модарони бачаҳои шуху якрав ба фарзандони худ ҳамчун намуна нишон медиҳанд. имрӯз аз пагоҳ ҳаво хеле гарм буд. дар ҳавои гарм аз ҳама машғулияти форамтар чист? албатта оббозӣ. самад монанди ҳаррӯза ба ҳавлии асадӣ наомад, аммо дар ҷӯй об набуд. бинобар он онҳо дар болои қуми намии ҷӯй нишаста ба бозӣ машғул шуданд. дар болои қум кӯчаҳои нав, каналу ҷӯйборҳои нав месохтанд. сагчаи гӯшбуридаи асад ки номаш ҳам калта буд, ба бозии бачаҳо нигоҳ карда гӯё дилаш танг мешуд ва ҳар боре ҷастухез карда онҳоро ба даводавӣ даъват мекард. аз байн қариб 1 соат гузашт. ногоҳ шилдир-шилдири об ба гӯш расид. асаду самад ҳарду беихтиёр ба ақиб нигоҳ карданд. ура, об омад! хурсандона фарёд карданд онҳо ва зуд куртаҳои худро кашида даруни об ба давидан даромаданд. ба калта ин кори бачаҳо хеле маъқул шуд. мурғҳое ки дар таги анор якпоя рост истода пичир-пичиркунон ба ҳам гӯё суҳбат мекарданд, аз ғалоғулӣ ва ҷастуғези калта хусида ба тарафи ҷӯй нигоҳ карданд. мурғҳо махлуқи хеле аҷибанд. ҳаво ҳар қадар гарм шавад ҳам онҳо обозӣ кардан намехоҳанд. барои чӣ мурғҳо обозӣ намекунанд? пурсид самад. метарсанд ки либосашон тар мешавад, ҷавоб дод асад. охир ҳаво гарм, зуд хушк мешаванд. биё ба онҳо обозиро ёд медиҳем. сонӣ мурғобиҳо бар ин обро ки диданд ба об даромадан мегиранд, маслиҳат дод самад. аввал ба хурус ёд доданд дар кор. хурус раиси онҳо аст. агар вай сар кунад дигар мурғҳо ҳам ёд мегиранд, илова кард асад. ин фикр ба ҳардуи онҳо маъқул шуду зуд аз паси хурус давиданд. хусусан калта бо завқи тамом хурусро пеш мекард, аммо доштани хурус кори осон набуд. бачаҳо аз даводавӣ монда шуданд. ҳатто калта забони худро як ваҷа берун бароварда тез тез нафас мегирифт. хурус ганда бефаҳм мурғи чипоро медорем, таклиф кард самад. асаду самад мурғи чипоро зуд дошта оварда ба об ғӯтониданд, аммо мурғ ба ин кор ҳеҷ розӣ набуд ва болу пар зада доду фиғон мекард. хурус ба болои танур баромада болҳои худро ба ҳам зада овозҳои гуногун мебаровард ва гӯё тамоми мурғҳои деҳа ва одамонро ба ёрӣ даъват мекард. асаду самад ба овозӣ доштани мурғи чипор машғул буданд, аммо доду фиғони мурғҳо модари асадро водор кард ки бо дасти хамиролуд аз айвон берун барояд. вай дар он ҷо хамир мекард. ҳей, ин чӣ номаъқулӣ? гуфт ӯ кори асаду самадро дида. чаро мурғро азоб медиҳед? сар диҳед. мо мурғро обозӣ медорем.
аз гармӣ мурда истодасту обозӣ намекунад, гуфт Асад. мурғ моҳӣ нест. хола, мурғ обозӣ накунад, баданаш чиркин намешавад ми? пурсид Самад. модари Асад табассуме карду гуфт: не, вай баданашро бо хок тоза мекунад. хокбозии вай оббозию оббозиаш ҳам хокбозист. бачаҳо мурғро сар доданд. вай зуд болу пари худро афшонда ба назди хурус давида рафт. хурус бошад, дар атрофи вай чарх зада қутқуткунон гӯё мегуфт: ана дидӣ, ман модари Асадро ҷеғ зада туро халос кардам. ман набошам, ҳаром мемурдӣ. модари Асад боз ба айвон даромада рафт. дар ин вақт мошон як каламуши калонро аз куҷо дошта омада дар болои заминкан бароварда хӯрд ва бо кайфи тамом мӯйлабҳояшро лесидан гирифт. биё, мошонро обозӣ медорем, гуфт Самад. бачаҳо аз паси мошон давиданд, аммо калта аз паси мошон давидан нахост, чунки вай аз мошон метарсед. ҳамин хел баъзе сагчаҳо аз гурба метарсанд ё натарсанд ҳам бо онҳо ҳазлу шӯхӣ кардан намехоҳанд. мошон аз одам намегурехт. Асаду Самад ӯро зуд дошта ба лаби ҷӯ оварданд, аммо мошон ҳам ба об даромадан намехост. бинобар ин Асад аз ду пои пеш ва Самад аз ду пои ақибаш маҳкам дошта ӯро ба об ғӯтониданӣ шуданд. мошон аз нияти бачаҳо пай бурда якбора бо тамоми қувват зур зад ва дасти Асаду рӯи Самадро харошида хуншор карду халос шуда гурехт. Асаду Самад баробар гирьяро бардоштанд. калта бошад, бо ду пои оқибаш нишаста чашмонашро милт кунон ба онҳо нигоҳ мекард ва гӯё мегуфт: нагуфтам ки ба лаънатии мошон кордор нашавед, вай ҳазлро намебардорад. овози гирьяро шунида боз модари Асад аз айвон давида омад ва аз воқеа огоҳ шуда ба ҷои ин ки мошонро коҳиш кунад, гуфт: аҷаб кардааст, ҷудо хуб шудааст я, ки ба шумо ёд дод ки гурбаро оббозӣ доронед. ана ҷазоятонро дидед, кай ақли шумоён медарояд. бо ин аҳвол соли оянда чӣ хел ба мактаб меравед? одам ба гулҳо, ба ниҳолҳо бояд об диҳад, на ин ки гурбаю мурғро оббозӣ доронад. ба болои сухтан намакоб гуфтагӣ бар ин, модари Асад ҷойҳои гурба харошидаро шуста ёд молид. Самад бо лабу лунҷи овезон ба хонаашон рафт. Асад бошад, ба мошон ки ба лаби бом омада минг мекард, мушташро нишон дод. калта ҳам тарафи Асадро гирифта 3 бор ба мошон ав гуфт. мошон бо Асаду Самад ҷангӣ шуд. даҳони ниҳол дар куҷо? рӯзи дигар ба ҷӯй об наомад. Асаду Самад дар таги ток сайру гашт карда, аз байни алафҳо малах қапида ба қутии гугирд меандохтанд, то ки мошонро зиёфат карда оштӣ шаванд. вақте ки қутии гугирд аз малах пур шуд, онҳо зуд ба назди мошон ки дар таги анор бо дасташ рӯяшро шуста менишаст, давида омаданд. мошон ба Асаду Самад ҳанӯз бо чашми шубҳа нигоҳ мекард ва тайёр буд, агар бачаҳо боз андаке наздик шаванд, гурехта халос шавад. Асад аз қутии гугирд як малахи нимкуштаро гирифта ба тарафи мошон ҳаво доду гуфт: мошони мо, шав як нафас меҳмони мо, бар ту хӯрок овардаем, аз зери ток овардаем. ма ин малахро хӯрда боз, бо мо накун ҷангу роз. аммо малахро мошон бу карду нахӯрд, балки вай бо бачаҳо умуман оштӣ шудан намехост.
не вай монанди калта малах намехӯрд. малахро дида мурғҳо давида омаданд ва бо иштиҳои том хӯрдан гирифтанд. мурғҳо аз он ҷумла мурғи чипор зуд бо бачаҳо оштӣ шуданд. фақат хурус дуртар истода ба Асаду Самад бад нигоҳ мекард, ки ба ногоҳ ин зиёфат барои ба дом афтодани ӯ набошад. офтоб ба қиём омада ҳаво гарм шуд. Асаду Самад ташна монда ба айвон даромада об нӯшиданд. вақте ки онҳо берун баромаданд, чашмонашон ба ниҳолчаи себ афтод, ки баргҳояш пажмурданамо метобид. ба он ниҳол об диҳем чӣ? ба ангушт ишора кард Самад. бечура дар зери офтоби сӯзон хуб ташна мондагист. Асад зуд сатилчаеро ёфта об овард ва ҳарду ба назди ниҳолча рафтанд. даҳони ниҳол дар куҷояш? пурсид Асад. даҳони ниҳол дар пояш, ҷавоб дод Самад. аз ин мебарояд, ки даҳони ту ҳам дар поят будастия? бо тамасхур гуфт Асад. хайр, даҳони ниҳол дар куҷо? даҳон ҳама вақт дар сар мешавад. даҳони одам, гурба, саг, мурғ дар куҷо? албатта дар сарашон. ҳамаи онҳо сарашонро хам карда об мехӯранд. хайр, ниҳол чӣ хел карда об мехӯрад? Асад андаке хаёл карду ҷавоб дод. ниҳол аз борон об мехӯрад. вай даҳонашро кушода ба осмон нигоҳ карда меистад. ҳоло борон ки нест, бечура ташна мондааст. биё набошад сарашро хам карда об медиҳем. онҳо ду каса ниҳолро хам карданӣ шуданд, аммо вай хеле боқувват буд ва хам шудан намехост. ист, гуфт Асад, ман ҳисобашро ёфтам. ва зуд ба танаи ниҳол ду даста часпида баромадан гирифт. ҳар қадаре ки ӯ болотар мебаромад, ниҳол ба ҳамон андоза ба замин хам мешуд. оқибат сари ниҳол омада ба замин расид. даҳонашро ёфтӣ? пурсид Асад ниҳолро бо вазни худ дошта истода. даҳонаш нест гӯ, фақат шоху барг. дар ҳамин вақт модари Асад давида омада фарёд кард. ин чӣ ҳунари нав, а? акнун ниҳолшиканӣ баромадмӣ? Асад зуд ниҳолро сар дода ду-се қадам ақиб рафт, ки модараш назанад. ниҳол рост шуд. мо ниҳолро шикастанӣ не, об доданӣ, узрхоҳона шарҳ дод Самад. барои ин хам кардан чӣ дар кор? даҳони ниҳолро ба об наздик карданӣ будем, илова кард Асад. аз ин ҷавоб дар рӯи модари Асад табассум давид. даҳони ниҳол дар сараш не, балки дар пояш, дар решааш, гуфт ӯ. агар об доданӣ бошед, ба тагаш об резед. дигар ниҳолро хам накунед. модари Асад боз аз паси кори худ рафт. ана дидӣ, гапи ман рост будааст, бо фахр гуфт Самад. Асад мулзам шуда таклифи нав пешниҳод намуд. биё решаашро кофта даҳонашро мебинем. ҳама вақт фикри нав, завқи нав мебахшад. Асад рафта аз рӯи ҳавлӣ каланчаи худро ёфта омад. ҳарду навбат ба навбат замини зери ниҳолро кофтан гирифтанд. аз таги ниҳол аввал як кирми калон баромад, ки ба чашми гусола монандӣ дошт. бачаҳо тарсида чанд қадам дуртар рафтанд. аммо хурус, ки то ин вақт аз дуртар ба кори бачаҳо нигоҳ мекард, калон қадам монда омаду кирмро зуд гирифта гурехт ва ду бор бо нулаш заду фурӯ бурд. хурус ва умуман ҳамаи мурғҳо аз кирм, калтакалос, каждум ва ҳатто аз мор ҳам ҳеҷ наметарсанд, балки онҳоро дошта мехӯранд. бачаҳо аз нав омада таги ниҳолро кофтан гирифтанд. решаҳои ниҳол намоён шуд, аммо дар онҳо ягон сурохии ба даҳон монанде набуд. Асаду Самад саргарми машғулияти худ шуда надониста монданд, ки чӣ хел падари Асад ба сари онҳо пайдо шуда монд. ҳа, саркорҳо, чӣ кор карда истедоданд? чаро ниҳолро решаков мекунед? маъқул нашудми? гуфт ӯ.
асаду самад дасту по хӯрда сари худро боло карданду чанд сония шах шуда монданд. моҳ гуфт, ниҳоят ҷуръат кард самад. ба даҳони ниҳол об рехтанӣ будем. холаам гуфтанд ки даҳони ниҳол дар сараш нею дар пояш. падари асад аввал хандиданӣ шуд, аммо худро нигоҳ дошту ба таври ҷиддӣ гуфт: ин хел бошад кифоя. акнун обро резеду хокро ба ҷояш кашед. ниҳол ба шумо раҳмат мегӯяд ва соли оянда себҳои ширин ҳадя мекунад. дар куҷо будани даҳони ниҳолро ман ба шумо фаҳмонда медиҳам. кани вақти хӯрокхӯрӣ ҳам шуд, рафтем йигитҳо. бачаҳо ба зери ниҳол обро рехта, хокро ба ҷояш кашиданд ва ба хӯроки нисфирӯзӣ рафтанд. дар ҳавои гарм, вақте ки одам шӯрбои гарм мехӯрад, ҳаво аз будаш ҳам гармтар менамояд. бинобар ин пас аз хӯрдани шӯрбо самад гуфт: агар об меомад, як оббозӣ мекардем. биё об кушода мебиёему оббозӣ мекунем. аз куҷо? аз ҳавлии тоҳирбобо. асад каланчаи худро гирифт. онҳо ба назди обмӯрӣ рафта, то ин ки ба ҳавлии тоҳирбобо гузаранд. аммо дар обмӯрӣ аз чӯб панҷара сохта буданд, ки аз онҳо ҳатто мурғҳо ҳам гузашта наметавонистанд. самад аз тарафи рост ва тоҳирбобо аз тарафи чап бо асадину ҳамсоя буданд. об ба ҳавлии асад аз тарафи тоҳирбобо меомад. тоҳирбобо, ки ба нафақа баромада буд, дар ҳавлии худаш ба обчакорӣ машғул мешуд. бодиринг, помидор, ҳандалаки аввалин дар ҳавлии ӯ мепухт. бинобар ин ӯ душмани мурғ буд. мурғҳо найчаҳои бодирингро ҳанӯз калон нашуда мехӯрданд, ба помидорҳо нул мезаданд. вақте ки асаду самад ва аз паси онҳо калта ба ҳавлии тоҳирбобо аз дари кӯча даромаданд, тоҳирбобо дар болои суфа дар таги ток чой хӯрда менишаст. ӯ бачаҳоро дида зуд аз мақсади онҳо пай бурд. ҳа, барои обкушоӣ омадед? ҳа, барои обкушоӣ. имрӯз об наомад. об аз куҷо меояд? ҳайрон шуда пурсид асад. ӯ гумон мекард, ки сари об ҳавлии тоҳирбобо аст. об аз ҳавлии бурҳони биҳӣ меояд. лаблаби ҷӯ рафтан гиред меёбед, ҷавоб дод тоҳирбобо. бачаҳо аз ҳавлии тоҳирбобо баромада даруни ҷӯ рафтан гирифтанд ва баъд аз 10 дақиқа ба ҳавлие расиданд, ки аз рӯи гуфти тоҳирбобо ин ҳавлии бурҳони биҳӣ буд. бурҳони биҳӣ шояд ҳавлии ин одам биҳизор бошад, ё ба биҳипарварӣ ном баровардааст, ки ба охири номи ӯ калимаи биҳиро ҳамроҳ карда буданд. дар ҳавлии бурҳони биҳӣ аз обмӯрии поёни боғ даромадан мумкин буд. ин корро аввал бо тамоми мамнуният калта ба ҷо овард. сагҳо умуман аз обмӯрӣ гузаштанро нағз мебинанд. баъди он асад каланчаи худро аз обмӯрӣ ба дарун тела дода, худаш гавак кашида гузашт. дар омади гап гуфтан дар кор аст, ки асад бачаи харобак ва қамиш бар ин борику дароз буд. самад бошад баръакс тарбуз бар ин луб лундаи фарбеҳ. вақте ки самад аз обмӯрӣ гузаштанӣ шуд, масъала ранги дигар гирифт. ӯ дар обмӯрӣ дармонд. асад ёрӣ доданӣ шуда дасти самадро дошта кашола кардан гирифт. аммо самад чун пӯки ба даҳонаш шиша зада ноҷунбон шуда монд. акнун вай на ба берун баромада метавонисту на ба боғ. обмӯрӣ гӯё ӯро аз чор тараф бо тамоми қувва фишор медод. самад вазъияти худро фаҳмида ба гирья даромад. соҳиби боғ бурҳони биҳӣ бохабар шуда давида омад. вай аввал асадро дида ба доғу пӯписа сар кард. ҳой шайтони дупо, ба анҷирдуздӣ омадӣ? ту писари кӣ мешӣ? самад
аз тарси он ки соҳиби боғ акнун онҳоро мезанад, дандон ба дандон монда дар обмӯрии хомӯш меистод. Не амак, мо барои обкушоӣ омадем. Самад дар монд. Ана, Асад рости гапро гуфта Самадро нишон дод. Бурҳони биҳӣ аввал ба аҳволи Самад қоҳ-қоҳ зада хандиду сонӣ рафта як чӯби обмӯриро андаке бардошта Самадро кашола карда гирифт. Кани росташро гӯед, барои чӣ омадед? Саволи худро аз нав такрор кард Бурҳони биҳӣ. Барои обкушоӣ, баробар бо сари ҳам ҷавоб доданд бачаҳо. Чашми Бурҳони биҳӣ ба каланчаи Асад афтид ва аз қаҳр фаромада ба худ гуфт: вақте ки ду бача як гапро мегӯяд, рост аст. Бурҳони биҳӣ Асаду Самадро бо анҷир зиёфат намуда таклиф кард, ки анор пазад ба анорхӯрӣ биёянд. Амак, далер шуда ба сари мақсад омад Асад. Дар ҳавлии шумо ҳам об нест кӯ? Об аз куҷо меояд? Об аз таги шоҳтуд меояд. Аҷаб не дар он ҷо ба пахтазор баста бошанд. Бачаҳо, вақте ки аз дари ҳавлии Бурҳони биҳӣ берун баромаданд, ба хотири Самад расид, ки ин одамро Бурҳони биҳӣ мегӯянд, аммо онҳо дар боғи ӯ биҳиро надиданд. Бинобар он беихтиёр пурсид: амак, биҳӣ кай мепазад? Якбора Бурҳони биҳӣ қариб девона шуд. ӯ бо анҷирҳои дар дасташ буда ба сару рӯи бачаҳо зада, бо ҳақорату дашном ба тарафи онҳо давид. Бачаҳо гурехта халос шуданд. маълум мешавад, ки Бурҳони биҳӣ аз биҳӣ қимоб будааст. Дар дунё одамони аҷиб бисёранд. яке аз биҳӣ, дигаре аз зардолу, сеюме аз тухм, чоруме аз пиёз ва ҳоказо қимобанд. агар ягон кас беихтиёр номи меваи онҳо қимоббударо ба забон гиранд, ба ғазаб меоянд. Бурҳон Мақсудов агрономи колхоз буд, аммо ӯ аз хурдӣ биҳиро бад медид. ҳар касе биҳӣ хӯрад, баданаш виҷҷоҳ зада мерафт. аммо дар ҳавлияшон ду бех биҳӣ буд, ки падараш шинонида буданд. рафиқонаш дар суҳбату ҷамъомадҳо дар кору нодаркор биҳиро ном мегирифтанд. вақте ки биҳӣ мепухт, бачаҳо ё одамони аз ин сир бехабарро ба назди Бурҳон мефиристонданд, ки биҳӣ пурсанд. кор ба ҷое расид, ки Бурҳон ду бех биҳии худро решакан карда партофт ва бо ҳамин лақаби биҳӣ ба ӯ абадӣ часпид. Бурҳони биҳӣ ба Асаду Самад аз дур мушташро нишон дода таҳдид мекард. Калта ду бор ав карда ба ӯ ҷавоб гардонд. Калта ҳамин хел ба ҳар касе ки мушт кашад ак-ак мекунад. бачаҳо лаблаби ҷӯ ба тарафи шоҳдуд раҳсипор шуданд.